Салом алейкум. Салом алейкум ба ҳамаи бародароне ки моро гӯш мекунанд, тамошо мекунанд ва хабарҳои навро аз мо интизор ҳастанд. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳамин наворо, танҳо ҳамин наворо паҳн кунем, ба дигарро фиристонем, то ки онҳо бохабар шаванд аз хабарҳои нав оиди ҳаҷ 2020 ва тӯҳфаҳое ки аз ҳаҷ аз худи Макка ба мардума оварданд. кадоме ки наворо мебинад, кадоме ки дар эфири мо дохил мешавад, хоҳиш мекунем ки лайк монад ва наворо ба дигарро паҳн кунад. мо имрӯз гап мезанем оиди тӯҳфаҳое ки аз Маккаву Мадина барои мардум оварданд. ҳаҷ 2020 чӣ гап шуд? Ва алайкум ассалом. бародаро ҳама ки ҷамъ шед, иншоаллоҳ ки мо хабаре ки имрӯз бояд ба шумо расонем, ба ҳама эълон мекунем ки чӣ гап шид ҳаҷ ва ин расме ки мо дар болои экран мондем чӣ маъне дорад. Ва алайкум ассалом. ҳама каса хуш омаден. 13 нафар лайка монен, наворо паҳн кунем ки дигарон аз ин хабар бохабар шаванд. оиди ҳаҷ чӣ гап аст ва ин бахлашҳое ки мо дар болои экран мондем чӣ маъне доранд. агар имконият дошта бошен, яктаи лайк монен, то ки ютуб худаш паҳн кунад. агар лайк намонен, метавонед ки дар имо дар сайтҳои интернеттон паҳн кунед ин наворо. мо мавзӯъро сар мекунем. ба ҳамаи бародарон, ба ҳамаи нафароне ки нав омаданд, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад аз тамоми офатҳои рӯи ҷаҳон. ва алайкум ассалом. ҳама каса хуш омаден. барои дигарро бохабар шидан фақат лайк монед ёе ки ин наворро ба дигарро фиристонед. танҳо ҳамин наворе ки мисол ҳамин эфире ки мо гап мезанем. ба хотири оне ки акай Тоҷдин имрӯз ба назди ма омад, роҳбалати гурӯҳи Булгатур, ки дар соли 2020 моҳи январ буд, агар хато накунам, ҳаҷ рафта будем ва баъд аз мо боз онҳо бо як гурӯҳи дигар ҷамъ шуда ҳаҷ рафта омаданд ва мардум дар эфир кардани мо оби замзам зора карданд ки ва хоҳиш карда буданд ва ҳатто закасам карда буданд ки оби замзам биёранд аз худи Макка. акай Тоҷдин оби замзамро гирифт, қариб хато накунам як 20 бахлашкое ки дар болои экран гузоштагӣ ҳастем. баъд аз эфир иншоаллоҳ ки навораш мебирояд, ҳамун оворо овардааст ва ҳамун бахлашкоро овардагӣ аст, дар бахлашко нависондагӣ аст. ҳатто бародаро ва хоҳаро, апо, ҳамира фаромӯш накунед ки вақте шумо як чи хоҳиш мекунем биёрам, бояд ба пуррагӣ шумо нависед ному, фамилиятона, хатиям номери телефонтона. ҳозир қариб 10 бахлашка дар офиси май нимлитра оби замзам чиста ай ҳамун чоҳи оби замзам. и барои ҳамун нафароне ҳаста ки заказ кардагианд, хоҳиш кардагианд, тӯҳфа гуфтагӣ дар дасти мо амонат аст. барои ҳамо, на ин ки барои ҳар як кадоми шумо. баъд як имрӯз акай Тоҷдин як бахлашкара гирифт, худаш мехост ки ба почта рава роӣ куна. як зан, ваалайкум ассалом, як зан дар ватсапш нависта ки ака оби замзам биёр. баъд акай Тоҷдин ҷавоб дад ки хуб бародар, гуфтааст ки ман бародар не, ман хохар. вақте агар хохар бошӣ, адресота навис, роӣ кунем. адресоша навистааст, ному фамилияша нанавистааст. акай Тоҷдин рави қайд истод ки ҳозир вақти карантина хитон медонед чӣ гапае дар Екатеринбург. акай Тоҷдин навист ки мақсад ному фамилията роӣ кунед ки ба почта фақат ному фамилия отчество, номери телефон, индекси почтатон ки роӣ кунанд. аммо акай Тоҷдин натавонист ки ҳамун обро
роӣ кунанд. ва нафароне ки касе ҳозир омадааст, салом алайкум ба ҳаматон. барои бохабар шидани аз тӯҳфаҳое ки аз Макка овардагиам ба дигарро бирасонед ё лайк монед, ин наворо паҳн кунед. оби замзам касе ки заказ кардагӣ буд, оби замзам аз Макка акай тоҷдин имрӯз овард, дама дод ҳамаша. баъд аз эфир иншоалло ки навора мегузорем, дурои тамошо кунем. кадоме ки хоҳиш карда буд, заказ карда буд, дар ватсапи акай тоҷдин нависта буд, ҳамун навистагиша дар номерои ман 982 69 555 982 69 555 имо вайбер ватсап. ва алайкум ассалом. скриншот кунен, партоен адресотуна, номери телефонтуна, индекстуна, мо ба почта роӣ мекунем. жди мения мо якум як духтарака падар модарша кофтанӣ будем. рости гап падарша ёфтем, модарша наёфтем. модараш дар Ӯзбекистон будааст, падараш аз худи ваҳдат. ҳамун духтарак дар кӯдакиш парт офтаданаш тамоман намедонист ки падар модараш кия. мо падарша кофтем ёфтем. баъд чандин кас гуфт ки мақсад ҳамин чиза наворбардорӣ дар болои экран гузорем ки мардум бибинанд. рости гап дилм нашид. ҳар чизе ки мақсад мо халисалиллоҳ кардем, нахостем ки болои экран бирорем. набоша оташ хеле хирсандӣ кард. духтар ҳами падар қатъи ҳамун духтар зор гиря мекунад. падараш ҳамуқа гуфт ки аз ваҳдат будааст. ҳамуқа гуфт ки ман гуфт вақте ки ҳамин кӯдака додам ба апаи Салима, як занак буд, ваъда дода будам ки мақсад дига суроғ намекунам. аммо апаи Салима мақсад дар гапш наистода. ҳамин духтарака бо ҳам хел гуфтааст ки мақсад цай дигар каси. вай хай баъд кофтем ёфтем оташ хеле гиря кард. духтар худаш гиря кард. хай якдигаршон ёфтанд. таваккалшон ба худо. ана мо барои оби замзам, барои ҳаҷ гап задестем. темаи мо уст нарава барои ждимения. ана мо кӯшиш дорем ки ба ҳамин амонатое ки барои дар дасти мо мондааст, ба ҳамин падар модарон, бародарон, рафиқон, дӯстон, касе ки заказ кардагӣ буд, ба мо бирасонем. аммо ҳозир медонем ки ситуатсия чӣ хеле. лекин амонатотон аммо обои замзам дар дасти мо аст. ва боз як саволи дига ман додам имрӯз ки ҳаҷ чӣ гап шид? ҳаҷ чӣ мешавад? баъд аз рамазон иншоаллоҳ маълум мешавад ки чӣ гап мешавад. то рамазон буд нашавад, мо ягон каса ягон гап гуфта наметонем. ана ҳам хеле гапу гап ҳастае ки баъд аз рамазон иншоаллоҳ ки як гурӯҳ ҷамъ мешаванд, мераванд ҳаҷ. ана бо аниқ нест ин чиз, фақат гапу гап аст. ана бародаро ҳамин хел. барои ҳамин касе ки даромад, агар падилитсия хишаш надод, як лайк монам беҳтарин мешавад. агар хиштон дод, ҳамин наворо паҳн кунем ки нафароне ки аз ҳаҷ оби замзам хоҳиш карданд ки мо биёрем, овардаем дар салон свят самбоя. хеш таборотуна ё ки кадоми фарқ надорад, кадом авлодтуна дар шаҳри екатеринбург гап занем биёям бигирам. фақат ки дар як интересниш медонед чия? дар ватсап наистае ки ман аз Москва. дар ҳамун ватсап наистае ки ман ҳам хеле як диловар намеки. ё ки навистааст ки ман фалончи фалон. ман аз бозор, ман аз Таганский ряд, ман аз мисол подписчики Самбой. хеле ба пуррагӣ нависандагӣ неста. иншоаллоҳ аз ҳамин рӯз метонем ки рӯза гирифтан ҳеҷ гап надорам. яке аниқтараш аз рӯзи 23 то 25.
иншолло. ана худо хоҳад ҳамин чизо дар дасти моае. вале мо иншолло дар бораи рамазон худо хоҳад бо ҳам суҳбат мешавем қатъи муллои масҷид ё ки ягон бародароне ки бо басавод ҳастанд дар бораи рамазон иншолло дар намози ҷумъа бо гап мезанем. оиди 6 сотик замин 4 сотик замин ба фикрам ки як навор кардагӣ будам дар бораи замин. 4 сотик иҷа сотикаш чун чанд роз аниқша намедонам бародарҷон. ютуб дар чи дар дороем аби дар дороем меоем. хай бародаро паноҳи ҳаматон ба худо раҳмат ки дар омадем. тавонед наворҳоро ба дӯстони худ фиристонем ки оби замзам дар дасти моя биёем бигирам. баъд аз навор иншоллоҳ баъд аз навор ман навореро мемонам ки дар бораи оби замзам аст. оби замзама мо чӣ хел аз ҳаму ҳаҷ гирифтем барои нафароне ки барои мо хоҳиш карданд ки тӯҳфа ҳамчун тӯҳфа аз Макка ба онҳо биёрем. боби чанд сумай чӣ чанд сумай? тӯҳфа амонат аст, ягон чи фурӯхта намешавад. оби замзам фурӯхта намешавад. оби замзам кадоме ки дар акаи тоҷдин нависта ҷавобша гирифт нависта ҳаму навистагиша скриншот кунад ба ма партоя. салон связ самбой магазини мада иншолло ки ҳамҷа мондагия касе дар кора бия бигира. оби замзам ва алайкум ассалом. 2 минут ё ки 5 минут вақт дорем. марҳамат савол дошта бошен савол кунед. надошта бошен эфира қатъ мекунем бародарони азиз. тамом кардем шумо? пардем балкон чанд банка ясар бурдемш. боронка. номаълум аст. касе ки нав даромад намедонад ҳаҷ баъди рамазон иншолло маълум мешавад ки мардум мераванд ё ки намераванд. бародарҷон ваҳдат хулиган оби замзам барои коронавирус фоида дорад ё надорад? як навор бировардам ку барои коронавирус чӣ фоида дорад? дарини ҳамун ютуба кӯе меёбем. фарқ надорад. беҳтарин канал фарқ надорад. кай ки меои фарқ надорад. соати 8 то 8 бигара мо кор мекунем. агар нависта бошӣ мисол акай тоҷдин дар нависта бошӣ ҷавоб дода боша ҳо биё бигӣ. москва намешава оварда. баллубой ҷо оварда мешава. салом алейкум. ва алейкум ассалом. оби замзам биёрӣ. оби замзам ҳаста. оби замзам барои коронавирус не барои сеҳати саломатии ҷони шумо. нависта бошӣ намешава барое ки ва ё чизи ман нестам ва ё амонати аяму нафароне ки навистагиам хоҳиш кардагиам ки оби замзам ана биёрем. мо ай ҳамун Макка ай худи Макка акай тоҷдин пуш кардай овардай ба хотире ки ҳамин бародаро мақсад бародарда хайр шаванд. акай тоҷдина дами хонаша якҷо мевишт. номерошда занг бизар пурсиш мега. агар шумо заказ карда бошен апа акай тоҷдин овардагия ай Москва ҳамин рӯз як кас дароӣ карданӣ буд. гуфт ки як хоҳарай ҳамин қайкат рафт даму дарини почтаи қаждат кард ки ному фамилиятонро нанависонден роӣ карда натонист. ҳама ово дар дасти маҳа. номероша биков дар ҳамин видеои ма ҳаст. видеои ҳаҷа биков ҳамаша поёнишда нестага. паралле гапта нафаҳмидам худо нигаҳбон боша. ака 24 соат оби замзам мехӯрия? саломат бош бародарҷон. худои ҳамин хекна ки 24 соат оби замзам бихӯрам.
Не ой замзам нест ой худа навай кор омадам апай гилҷаҳон ана шумо ному фамилиятон акай тоҷиддинай ному фамилиятона роӣ кунед дар ватсапш нависен оғотона роӣ кунад агар акай тоҷиддин бигӯяд ки дар дасти ма ҳай ман худам роитон мекунам ватсапи вайбери имои ма дар нависем ман худам роитон мекунам номрои ма +7 982 982 69 55 ваҳдат хулиган ира мо як ранги дигаро як конкурс кардем ки кида ои замзам бепул дар курай бинависен дар ватсап аму 20 нафар 10 нафар 15 нафар нависта будам барои ҳамо овардем саломат бошем салом алейкум масҷида кардан ҳоҷи рости гап намедонам аниқша намедонам масҷидаҳои кардан накардан иша намедонам нарафта будам барои намози ҷума намешава нарафтем беҳтарин канал салом ваалейкум ассалом мардуми исвара худони габонтон бошад яке ҳамун самбусотонда гап ёқ гуфти ӯзбеко гап нест беҳад ҳамун самбусаи алафира фақат ҳамун исварада худам шуморам худованд нигаҳбон бошад раҳмат марамат савол дошта бошен саволотон нависен надошта бошен панотон ба худо касал серьёзный чӯ мода касали серьёзный умарали раҳмат худо нигаҳбонтон бошад ана серьёзный барам кан хеле маска медӯзем касе дан хеле маска дар кор бошад дар ҳамин канали мо навор ҳаст ки ана хеле маское ки ай материали нағз ду қаватай ба фикр як қаватай ё се қаватай материали нағз қати духтаган навор ҳаст бародар муфаррохум дорад акатаган скирят маска меша кадоми бу обтон мегира во хуба ҳастай серьёзная касали серьёзная бачо ҳама касал эҳтиёт кунед худо нигаҳбонтон бошад касал беҳад касал баъда ҳама мақсад эҳтиёт кардаиста шумо эҳтиёт кунед худо нигаҳбонтон бошад ба фикрам ки дигар саволам надорем кадоми нав омад хуш омад тонен дар навор лайк монед тонен наворро паҳн кунед ки ба хотире ки бародаро рафиқо дӯстон падар модарон аз обҳое ки хоҳиш кардан аз ҳаҷ овардаем аз худи макка барои онҳо бохабар шаванд ба ҳамин хотир тамом ҳозир мо дар шаҳри екатеринбургем рости гап нашнидам ки ягон тоҷик шида бошад ана фақат ки ду кас мурдааст амуро меган коронавирус шида чум чикор карда дигар ҳозир чӣ гап шавад дар сари коронавирус мезананд шумо қумсангин теҷе ку як бор дигар гапта пурратар бинавис шумо да моза ман чита нафаҳмидам оби бародар оби замзам чӣ шуд моза ҳеҷ нашуд нафаҳмидам гапта ассалому алайкум бародар рамазон кай медура иншоалло дар бораи рамазон алоҳида як навор мекунем мепартоем интизор шавем саломат бош апа овардан бале оби замзам овардан дар дасти ман дар салони связ баъди эфир навораша иншоалло мепартом бидроем бинен агар номотон боша марҳамат бием бигирен овардем чандта майда чандта ҳамаша овардем ҳамаша як овгардон ова бисёр бӯй натунем кортон аст назакас када бидем чӣ шуд овардан қумсанги теҷе овардан аму заказ кардагӣ боши скриншот ки дар номерои ма парто аму скриншота ё ки биё аму ватсапта биё нишонта метимта дар салон связ самбой дар ҷои кори ман аста бале овардан як 10 хато накунем як 10 ҳастай
ана кадоме ки заказ кардагӣ буд марҳамат бия бигира оғои хутона мо вайро ягон каса дода наметонем вай доданӣ ҳам нестем ягон каси дигара танҳо ҳамун соҳибошон пайдо шав не ки дар тане бахлашкор номои соҳибошон айстандагӣ неста ячи наистагия ки ма душанбе яча москва чум чи ҳам хел гапҳои чи наистагиам кӯтоҳ наистагиам яна ҳамун қачиз наистагиам не ки нафароне ки переписка якай тоҷдин қад переписка дора ҳамун переписка барои мо дар кор аст ки мо бинем ки соҳибшон шумоем ва илтимос ва хоҳиш мекунем ки нафаре ки мақсад заказ накардагиай хоҳиш накардагиай оби як каси дигара мақсад гирифтан ин ҳалол нест якай парҳез мода мумкина оби замзам заказ бикунем бепулай ана саломат бошед не аллакай заказ кардан наметонем барое ки и овора одамои заказ кардан ки аллакай овардагием ёро барвақттар заказ кардагием овардагӣ номшон дар танаи бахлашка нависондагиа ҳатто номшон не нависондагия ки мақсад москва ман аз москва ё ки ман хоҳар ман додар ман ака ҳамин хел нависондагӣ акай тоҷини маҳкам кардагия ва шодав дигар каса дода намешавад ба худо дурӯға ҳеҷ ки нашидай дар москва касал дурӯға бача ваҳдат хулиган чита нахондам хондесам ку ба худо дурӯға ҳеҷ ки нашидай дар москва касал дурӯға касала намедонам дурӯғӣ шаву дурӯғаҷон ҳар рӯз биромадестаям чандта списка бироместае ки ҳама ҷуда шидестае барои хеле эҳтиёт хеле касе мақсад дурӯғ қабул мекунад мо болора бихом боло дар омадагӣ нест ака ягон тоҷик нашидай чӣ бихӯрам ҳам қахонда ака ҷои шумо дар чӣ гапа боло дар дига ҳеҷ нестае бародарҷон ака шумо аз куҷо ҳастем мо аз душанбе дар зиндагӣ мекунем хеле гапи хабар агар оиди мавзӯъ савол надошта бошем биёед эфира якҷоя ҷамъбаҳс мекунем худо ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад раҳмат барои лайкотон барои дастгириётон беҳтарин мешавад ки инҳоро ба дигарҳо фиристонем ки дигарҳо пайдо шаванд хабардор шаванд омода овози замзамшонро бигиранд мо як бор дигар дар охир гуфтаниям ки худо ҳаматонро нигаҳбон бошад кадоме ки оби замзам заказ кардагия иншоалло ки дар дасти моя биё бигира хабардор кунад номери телефони мо 982 69 505 ва нафароне ки дар бораи ҳаҷ маълумот гирифтаниям танҳо баъд аз рамазон иншоалло маълумот мешавад иншоалло ҳозир мебурам ана худо хоҳад навора мепартом ягон каси дигар савол надорад савол надошта бошед ҳозир иншоалло ки навора мепартом бибинем якҷоя худо нигаҳбонтон бошад